ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Ирӯз 15 январи соли 2024 1124 сомонӣ. ирӯза навор дорем. ВАЗ 2115 ВАЗ Priora Opel Astra F хетчбек караваншам аст. Бачаҳои азиз, Daewoo Nexi, Daewoo Leganza, Daewoo Lacetti дорем. Opel ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дорем бародари азиз. аппарати собунбарорӣ дорем. Mercedes-Benz C-Class, Toyota Camry дорем бародари азиз. Nissan Maxima, хулоса беҳтарин мошина барои шумо. барои реклама кардан, агар дар шумо хонаҳо боша, мошино, замино, квартироҳо боша, имо WhatsApp доришин рекламаш мекунем, савдо кардан метемтон. хошай ҳаматон дар ҳамин навор лайк занен, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ай канали магон хона мошини арзон меоем бародари азиз. качасора баланд кунед, дар комментар нависен аз кадом намуди мошини хона шумо мақбул нависта монед, рекламаш мекунем меоем. якум мошини фурӯшида мегзарем, тамошо кунед. Opel Astra F бародари азиз, солиш 1992, салонаш тозаакай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша мега 25000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. сӯзишвориш бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. мошин камрасход. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо мондагӣ, занг занед, маслиҳат кунед. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамҳо транзит фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ. дар ҳолати хуби техникӣ яксола ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка ходовой 100%. ҳамин хел қайд кардан соҳиби ҳами Astra F караван бачаҳо. масъалаи задагӣ пусидагиша гуфтагӣ нестанд. ҳуҷҷатиш яксола. муомилаам дора бо занг занед, худотон бо гапзанӣ оидии маълумоти мошин ва нархнавош. мегзарем ба дуюм аппарати фурӯшӣ. аппарати собунбарорӣ бародари азиз. дар ноҳияи Данғара нархша 14000 сомонӣ меган. рақамҳои WhatsApp-да занг занед, аз номи канали Auto TV ё ин ки Савдо TV занг занед, маслиҳат кунед. муомилаи созам дорам. собун размери 180 грамма, 250 грамма, 300 грамма собун мебарорад. коркуниш 220 волтда кор мекунад. хоб, ду фаза моториш, лӯбои размера хулоса мониш мешавад. собунтона бароварда метавонад бародари азиз. состоянии аппарат хубай. дар ноҳияи Данғара бисёр дур нест, ҳами Данғараи худ мондан. 14000 меган, бо арзон мешавад бародари азиз. айни ҳол ҳами аппарат кор кардестай, дар ҳолати корияй. мақсад мегирен, собун истеҳсол мекунен, собун мебарорен барои савдо кардани худотон хубай. бо маълумоти пурра занг дада WhatsApp-да муомила кунед, занг зада маслиҳат кунед. сеюм мошини фурӯшӣ бародари азиз. қабул кардем Daewoo Lacetti. солиш 2005. дар шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. 26000 сомон нархаш, краска тоза. мошин дорои бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. сӯзишвориш. объем моториш 1.6 литр, коробкаш автоматика. салонш ҳамин состояние бачаҳо. мошина мегирен, ҳай кардан мегарден. фақат мотор 1.6 автоматика. телефоношон ҳами дар рӯи экрани шумо мондем, маслиҳат кунед. мошина мега ҳолати хубай. мотор, аккумулятор 100%, балоно средни. ҳуҷҷат як моҳи дига ҳастай алиш мешавад. бо ягон мошини соз боша, бо муомила ҳам мекунем меган. мақсад мошинтон қимат боша, ягон сумтон метан, ё ки мошинтон арзон боша, ягон зум акара метен, хулоса алиш мекунед. мегзарем ба чорум эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ бародари азиз. рости ҳамин хонара каси бихарад бурд мекунад, медонем бачаҳо. дар шаҳри Душанбе дар теппаи Самарқандӣ қарор дорад. 4,6 сотих замин масоҳат, 290,000 сомонӣ. ду та рақам WhatsApp ҳардаш кор мекунад бачаҳо. хона бо тамоми шароит муҳайё кардагай ҷои мошин дорад. хоб, дар ин тарафаш ҷӯйбори об бачаҳо, пастаяни об рафтестай, анҷомхона, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. даруни хонада 3 дар хона, хонаи 5 ба 3 кухни даруни хонада. дар дохили хона баня,
дорад. оби гарму хунук мақсад термиксам дорад. оби давлатӣ ҳастай учочиқатӣ кор мекунад. хулосаи гап бачаҳко ҳамин апада ҳамин холаҷонда срочно сум дар кор ба ҳамин сабабҳои оилавӣ мега мефурӯшемша. касе ки мехара бениҳоят хона хонаи соза бачаҳко. мақсад нахарен лайк монен падилиса кунем хона харида рӯй кунем. панҷум мошини фурӯшида мегзарем. Daewoo Nexi бардор азиз. солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нақша мега ки 17000 сомон бо муомила ҳам дорад. краска тоза. ҳолати хуби техникида қарор дорад мошин. 17000 газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механика. рақамҳои телефонам мондем, занг занен, маслиҳат кунен. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моториш 100% бачаҳко, коробкашам 100%, рулавоишам 100%, 4 балони 100% дорад. хулоса ҳамин мошина касе ки мехара ҳай мекуна мазза карда зиндагиша пеш мебара. хулоса таксиам бизарен мешавад. ӯ тарафша худотон бачаҳко ҳамин рақамҳои 914 занг занен. аз номи канали Авто ТВ бо муомилаи соз ҳамроҳи шумо мекунам. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima. рости бачаҳко хоҳиш кардан Nissan-а навор кунем. моам рӯи хотири бачаҳко пешниҳод кардем ҳамира. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. солиш 2005. нархша 43000 сомон гуфтан соҳиби мошин. газ плюс бензин ҳардаш кор мена. объем моториш 3, коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хоҳишаи ҳаматон дар ҳамин навор лайка бизанен. меҳнатҳоро қадр кунем. баъри шумо ҳаррӯза навор дорем бачаҳко мо. хоб мақсад касе ки меҳната қадр мекуна мефаҳма худаш. Nissan Maxima тозаакай. мотор, коробка, ходовой, баллоно ҳамаш 100акай, 100%. газ плюс бензин. газиш гази евро 4 дорад. ҳуҷҷатҳо 1 сола. савдо дар пеши мошин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. алиш мешава. варианти алиширо пешниҳод кунед. кадом намуди мошина боша занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс. дӯстони азиз, ана тамошо кунед ака. вақте ки маълумоташа мехонем бо диққат гӯш кунед бародар азиз. солиш 1997 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи ҳамин Mercedes C-класс 55000 сомонӣ. сӯзишвориш плюс газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. объем моториш 2 литр, коробка передачи механика. моториш тозаакай. салон тоза. краскаш зури бад оина боряй. хиттам мебинем бача. мошин умуман масъалаи задагӣ, варидкардагӣ, пусидагида хеле ҳамашда ҷавоб метан. мақсад ки задагӣ, пусидагӣ, варид надорад бародар азиз. салоншам тозаакай, краскашам тозаакай. касоне ки харидор ҳастанд рақамҳои 918 занг зан маслиҳат кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 бародар азиз. солиш 2008 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 23000 сомон мегам, бо савдо ҳам мешавад. сӯзишвориш бензин. объем мотор 1.7, коробкаш механика. мошин хоб мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинчаро аз Москва ҳай карда овардагиан. растамошка кардагиай. хоб буд мега 3 рӯз пеш документу номер гирифтагишай. мақсад аз ғарибӣ фарёд дорад мега срочно омада. ӯ мақсад кор астаи гуфтасе ба ҳамон хотир савдош мекунем. касе ки мехара маромат занг занен. беҳуда зангмон назанен. состояние мошини созакай. касе ки мехара ҳамин рақамҳои 3 занг занен. муомилаи созам дора бародар азиз. 23000 мега, бо савдо мешавад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бачаҳкое ки ВАЗ приёра хостен, ҳамон нафаро дар ҳаминҷа боша бинависен ки мо дар ҳаминҷаем. солиш 2013 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. нархша 35000 сомон қайд кард соҳиби ҳамин приёра. сӯзишвориш бензини холӣ. мотор 1.6, коробкаш механика.
дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷати солона дорад. Нав документкардагиай срочно сум дар кораи беҳуда занг назанен. Илтимос барои краскаи танаш биген да офтоб рангишам хеле шидагиай. Бахшиш бачаҳо, краскаш мега трешна надора, дар офтобам хеле метова гуфтесай бачаҳо. Безевомагай дар ҳамун сурат айпешки хеле нестай мегам бачаҳо. Болои ҳами капотша бинен. Хулосаи гап ки оиди ҳамин мошин маълумоташа рақамои 918 занг зад маслиҳат кинен. муомилаи созам дора бо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry соли 2011 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 148 000 сомон нарх. сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 35 коробкаш автоматика. мошинча вагон, полни кнопка, электропакет, сентр замок, баллону 100%, краска 100%, мотор, коробка ходовой 100%, без камбудӣ, ҳама тарафа, айрбагшам, печкашам, кондитсионершам. хулоса оиди мошин чанд қад таъриф кинем меарза бачаҳо. бо худотон маслиҳат мекунед рақамои 555 занг зада то ҷое ки мо дар маълумот расид. ҳолати мошин бениҳоят хуб акай. вагонай хулоса мегирен ҳай кардан мекарден. барои реклама кардан ҳамин рақамои настасия. агар дар шумо хонаҳо бошад, мошину, заминҳо, квартиро, чизе ки дорен рӯишин рекламаш мекунем, савдо кардан метем бачаҳо. навор лайк занен, дар канал подписатсия кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бардор азиз. Daewoo Leganza. Leganza-харо марамат кинен. агар ки шумо нахарен, амин авора падилиса кинен. ҳастаи бачаҳое ки мехараш. соли 1997 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 13 000 сомон нарх. газ плюс бензин кор мекунад. сӯзишвориш. авиомотор 1.8 коробкаш механика. Leganza дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча тозаакай бачаҳо. ҳолатиш хубай хулоса. 97 сол. шаҳри Ваҳдат 13 000 сомонай бача. 13 000 сомонӣ. мотор 1.8 простой, родной, хидиш, на ходу мегарда. любой ҷо мошин мерава. ходовоиш 80-90%. ҳолати хуби техникӣ. 4 та баллониш баллони корӣ. масъалаи задагӣ пустагиша гуфтагӣ нестанд. ӯ тарафша занг занен. амин рақамҳои 900 маслиҳат кинед бачаҳо. навор бо охир мераса. номерои барои реклама кардан. агар дар шумо хонаҳо бошад, мошину, заминҳо, квартиро рӯшин рекламаш мекунем. хоҳишаи ҳаматон по-братски меҳнатҳоро қадр кинен. лайкотонро бизанен, дар канал подписатсия кинен, равон кинен, бачаҳода падилиса кинен. канали мода мошино, хонаҳои арзон ёфт мешавад бачаҳо. дар комментария нависен ба пеш савдо авто тв. лайкҳоро занен. хайр то навораи баъдна. худо занетат ки бачаҳо. бардор азиз.